ассалому алайкум бародарои азиз. бовар кунед як сухане ба ёдам омад аз мавлоно ҷалолиддини румӣ. мавлоно ҷалолиддини румӣ мегӯяд, бисёре аз сухани зебо дошт. мегӯяд ки боадаб аз боадабиаш ҳамеша хомӯш меистад, аммо ки беадаб фикр мекунад ки ман ӯро хомӯш кардам. бовар кунед, дар як замоне қарор дорем ки мегӯяд бародаро, ин умри мо такрор нест. албатта ки ноодамӣ дар кор нест. ки барои умедворе дари баста боз кардан, ки барои умедворе дари баста боз кардан.